авқоти ман сӯхтайк бой. ва мардакум чӣ падаркаи хушрумка дара омад мардаку ҷон. Чӣ падарка? Мардак! Намира дастрочно мада гирифтан накурай. Чи айқа қиматай парфюм чи? Бигим сӯ мамо ира заказ кадаги моли бе миёрам та. Чӣ миёран? Ана чӣ нағмае бо дақадира да қафои мошин мар фек кадай истода назанам та боба мошин. Ман тура гуфтам ки айна миё мехом. Телефон даром назани ман тура гуфтам ку заказ кадагиам таом камтар сабр кӣ чӣ хина мефаҳми биё бирем хона бира як кади. Гуфти заказ кадагиам чӣ бира хона. Мардак, ман шумо нагуфтам ки мехом ҳамин. Ҳамин заказ кадагиам мегум чӣ хели зана ки бира усу ай шумо бигирам. Ина дар тақтақай бира ой кия. رفتی و خنده مرده رو خواهد جان خیلی نشه ما بینو باید نیستم ما دستفکه شما رو برم معنی خوب معلش خوب تو دختر گرفتی؟ کجای این شهری چرا بچه شدی چرا با هم قهری خیالیو شده چیه گرفتی؟ ман шумо дар як та гуфта будам ко шумо қабли сӯза охи сайти мира раматов dur омадам нархош ганда дастрас як та гирифтани боши 10 та мегири барои нархош дастрасай качистош як ба як хит кади ду бу одам фикр мекунад будро заради тамаша даму но гуфтан амон як чиз дига дура ки як та духи мегири як та дига падарка дура хит кади мардак анам сол дегона погона камбагал дури ки метуни як чабари падаркашон кунӣ тамом мардак Ти Parfums Мир ароматов умади ҳаштуми марта қатима ҷанг накаду руғара буҳна наков агар қаҳриям боши қатим ку ман серавно айто падарка мепарсам алиё салому алайкум бачаҳо рӯзи ҳамагӣ бахайр ҳами мара бисёр пурсидастанд ки дар 8 март чӣ подаркат кунем дар 8 март чӣ подаркат кунем дар 8 март ма дар чӣ подарка накунем ма худам карта дорам картам дастамоша партои ма худам подаркаро мехарам но агар не дай бог агар случайно ҳами видеои май пешт биромад мара подписатсия кунем ки ма да мотиватсия шавам Я зана безана, зана сои безана. Қанша зана сезана, рахмат ба марди чорзана. агар рӯзе либоси ғафз пӯшам берани як намуд офтоби гармай ногуфтанӣ ахи дина ҳаво гарм буд парирӯз ҳаво гарм буд офтобӣ буд гуфтам имрӯзам ҳаво хай гармай уже баҳор шуда гуфтам чи айтреза берна нигоҳ накарда либос пӯшидам омадам бера я намуд шамоли хинакай ки алҳамдулиллаҳ ногуфтанӣ ман намедонам ки чӣ кор кунам ман уже тайёр шудам хай кӯқа кори надорам якдаҷо кори шахсим хат мерам просто ҳайрон мешам да тақдир ҳаррӯзм шукад мара хабар накард чо кунем тирам шуку хабарш накохӣ зато падарка намекунӣ шатаин ҷай ку бачаҳо дидай салом ба ҳама азизои ма мухлисои ма иншолло ки хубен умедворам хуб бошен ва ногуфта намонад омадомади рӯзи модаронам наздик шуда ва як сурудаки хуб имрӯз пешкашро мекунам ташаккур ба ҳамаон нафароне ки саҳми хичона гузоштанд ва ҳамроҳи ма модароне ки ятим аз фарзанд монданд ҳолшона хуб карданд ташаккур